Ҳазрат вақти хонаи Алӣ омад, ҳазрати Алиро суол кард, ки: «Ё Али, писарчаи мара чӣ ном кардӣ?» Али ҷанговар буд, муштзан буд, шери майдон буд. Охи гуфт, ки: «Ё Расулаллоҳ, Ҳарб, ҷангӣ, кем бачам ҷангӣ шава, паҳлавон шава». Гуфт: «Не, бачаи ман Ҳасан ном дорад, номша Ҳасан ном». Ин ҳазратам дар дилаш нақша кашид, гуфт: «Агар Худованд як бача ҷам бита, иншоалло орзуҳомо амалӣ мекунам, Ҳарбиш ном мекунам». Вақте соли дига Ҳусайн таваллуд шид, бо ҳазрат суолш кард: «Ё Али, ин бачааш мара чӣ ном кардӣ?» Гуфт: «Ё Расулаллоҳ, Ҳарб». Гуфт: «И Ҳусайнай». Гуфт: «Ё Али, أقبح الأسماء إلى الله Ҳарб ва Мурра». Ё Али, гуфт, ҳамин бадтарин ном, қабеҳтарин ном дар назди Аллоҳи зулҷалол номи инами ҷангияе, номи талхи талхак. Мусулмон бояд худаш зебо бошад, бӯи хуб дошта бошад, либосҳои хуб бипӯшад, номи хушрӯву зебо дошта бошад, номе ки таърих дорад, номе ки як маънӣ дорад. Ҳамин хотир ҳанӯз одами калони ба ақл одатан аз мо баъзан бо ба имомои ҳай, ба пешвоҳои қавм ҳамёро муроҷиат мекунанд, ки ин фарзанда чӣ ном бигузорем. Бисёр як феъли хуб аст, одати хуб аст, алҳамдулилло. Шояд ба ҳамин сабаб бошад, ки дигар дар байни мо хасу хошоку бел таварро, ҳамин чизо гум шидааст. Ҳоли, алҳамдулилло, нестай дигар. Пешаи ҳамин мақсад, ки қабули ҳамин қонуну ҳамун китобча буромадан, аллакай нест шида буд, ҳамин чизо дигар набуданд. Дигар ягон тавараливу тешаалии 20 сола, 25 сола ёфта намешавад. Худоро шукр мекунем, барое ки мардуми мусалмонам вақти, бале, вақти огоҳ шидан, ҳамин кора қатъ кардан, алҳамдулилло. Хуб, атрофи ана куштани мол ҳеҷ гапи зиёд лозим нест, ҳамат медонем, алҳамдулилло. Ҳар чизе ки дар қурбонӣ дуруст мешавад, дар ақиқарам ҳам дуруст мешавад. Писарча бошад, ду гӯспанд, духтарак бошад, як гӯспанд. Агар бизан бикушӣ, мешавад, ба шарти ҳамин 1 сола хурд набошад. Агар мабодо касе дасту остинша бар бизанаву ягон говам бикуша, бақарам бикуша, мешавад, ба шарти ай 2 сола хурд набошад. Аммо дар ақиқа аз ҳама афзал гӯспандай, имкон бошад, гӯспанд киштан дар кор. Хуб, мустаҳаб аст, ки қабл аз киштани гӯспанд аммо соҳибдарак дуо кунад: «Парвардигоро, ҳами ақиқаи фарзанд най». Ина бигзор, ки арабишам ки надона, аз бибиоишаи модар бо ривоят омадааст ҳамин масъалада: «Ақиқаи фарзанду фалонияи, Худоё, қабулаш кун». Фардо, рӯзи қиёмат, вақте ки Худои таоло тамоми бандаҳоро ҳашр мекунад, ҳайвонҳоро ҳашр мекунад, ҳатто қисоси гӯспанди бешоха аз гӯспанди шохдор мегирад, ҳамуҷа ҳамонро ҳашр мекунад ва ӯ гувоҳӣ метаҳад, ки ман ақиқаи фалон бандаи Аллоҳ ҳастам. Мустаҳаб аст, ки агар имкону шароит дошта бошад, моли киштагиро ба се ҳисса тақсим кунад. Як ҳиссаша мисли қурбонӣ дар хонаш монад барои фарзандову хонаводаи худаш, як ҳиссаша садақа кунад. Садақа аз ҳадия, аз ҷавонмардӣ ба ӯ фарқ мекунад, ки садақаро фақат дар камбағал карда мешавад, дар одами сарватманд намешавад. Як қисмаки дигаша як таом мепаза, ёру дӯстакоша даъват мекунад, иншоалло, мешинад, аз Худо, пайғамбар суҳбат мекунад, мисли маҳфили имшабаи мо, نور على نور мешавад. Аммо касе шароити имкон надорад, бародари азиз, мола бикуша, ҳами дар хонаш истифода бурдан бигирад, қайлаш мекунад ё холодильник даза таритиш мекунад, ихтиёр дорад. Ҳамин одами камбағали иёлманд беҳтараш, ки худаш бихӯрад, мустаҳаб барои ӯро ҳамияй. Дар ислом ҳараҷ нест, касеро таклифи молоютоқ намекунад. Имкон надорӣ, бикуна, худат бихӯр. Айду сар барои хоната гӯшт мехарӣ ку, як сол мехӯриш, ним сол мехӯриш, як ихтиёр дар дасти худат. Аммо суннати Пайғамбар صلى الله عليه وسلم зинда мешавад. Бародари азиз, аҷаб беғайрат шидем да. Домло, агар надошта бошӣ, чӣ кор мекунӣ? Ту нону Худо ҳами дар дасташ телефонай, як модели нав мебуря, телефонаш бад нестай, мерава, қарз мекуна ай банк, телефона алиш мекуна, барои ҳамира муҳим медуна. Аммо чизе ки суннати Пайғамбар صلى الله عليه وسلم, баҳонаҷӯӣ мекунем. Ғайрат боша, иншоалло, ку марди мусулмон агар ғайрат дошта боша, ҳаргиз баҳонаҷӯӣ намекунад. Хуб, рукни дуюм, тарошидани мӯи сар. Пайғамбар حلق гуфтааст, яъне тарошидан. Ай тарошидан натарсе, бародари азиз. Аз қайчӣ дида, аз мошинка дида тарошидан афзалай. Барое ки ҳам сари кӯдак пурра тозаву хушрӯ мешавад, ҳам торҳои асабе, ки дар таи пӯсти сар қарор доранд, ҳамоно таҳрик мешаванд, возбуждаться мешавад, сабаби хуб шудани биноиву шинавоии тифлак мешавад, чанд фоизе зиёд мешидааст. Сари кӯдак тозаву озода мешавад, дигар ягон вирусу микроб дар сараш намемонад. Оху буромадан осонай, хеле бечора дасту поча мезанад, гоҳ баракиву гоҳ рибакиву, хеле попытка мекунад, ки ба буброяд. Вақте ки обдон кафид, тамоми микробу чизе ҳастай ку, ҳамаи он мечаспад дар мӯи сари кӯдак, ҳамин ҷои пашмдори кӯдак, ҳамун саршай ку. Баъд мо одатан кӯдаки майдара сарша намешӯем. Ҳамин як одат пеш омадагия, ҳамин сари кӯдака ба рӯғани зовути ширинакардагӣ ё агар наёфтам, вазалин қатъиам мешакар намешакар, ӯ сар ҷилғондӣ шидагия. Ӯ сара вақте тозаш кардӣ, ҷони ҳамун кӯдак медама, мӯи саршам хушрӯ мебирояд. Мустаҳаб аст, ки мӯи сари тарошидагиро вазн кашидаву ба вазнаш садақа кунанд. Мақсад, ки чанд грамме мебирояд, ҳамоқа нуқра садақа кунанд ё қимати нуқрара. Вале баъзеҳо тилло гуфта метарсанд, тарс медиҳанд бечораҳоро. Нуқра ҳай, дар батни ҳадисот тилло наомадааст, физза омадааст. Физза нуқра ҳай. Мақсад, ҳазрат сал васалам вариқ гуфтааст, физза гуфтааст. Нуқраш уқа қимате нест. Ҳамин нуқраи навъи олиш 10 сомонӣ, ба фикрам, 1 граммаш дар бозор. Ака, турозуе ки 3 грамма, 4 грамма чен кунад, бисёр мушкила ёфтанаш, магарам бирай бозори заргаро, ҳамо бигирӣ. Барои ҳами таваккали, иншоалло, ҳам 50 сум садақаи сари ҳам фарзанд як камбағал дабитӣ, азимат соқит мешавад, бар зиёд ҳаст, мошоалло. Ва ниҳоят, сеюм рукни ақиқа номгузорӣ аст. Пурсидем, ки тифлака чӣ ном карде? Гуфтанд: Сафия. Аҷаб номи зебо, аҷаб номи ошно! Сафия духтари Абдулмуталлибай, бобои Расулулло сал васалам, яъне ба ҳазрат сал васалам амаш мешавад. Дар миёни занҳои исломӣ яке аз шуҷоътарин, бағайраттарин, шердилтарин шуд Сафия бинти Абдулмуталлиб. Ин зани шердил, писаршам ҳамтари паҳлавон шид, Зубайр. Ҳазрати Зубайр ибни Авом фарзанди Сафия, набераш ҳам хел паҳлавон бурмад, Абдуллоҳ ибни Зубайр. О, ай шер шербача мешавад. Занак худаш бағайрат бошад, фарзандош ҳам мисли худаш мешавад. Ҳамин хел шуҷоъу дили қавие дошт, ки дар ҷанги Уҳуд бародарша, бародари шақиқша, Амир Ҳамзаро вақте ки гирифтан, мусла кардан, гӯша бридан, биниша бридан, чашмоша кофтан, ҳатто шикамша чок кардан, ҷигарша бировардан. Барои ҳамин ҳазрат сал салам гуфт, ки нагзоре, ки Сафия бибинад бародарша. Амакҳои Пайғамбар сал салам, амоҳош, мақсад, ки ҳамаш аз як падар, як модар нестанд. Падарошу якай, лекин модарошу фарқ мекунанд. Абдулмуталиб зани бисёр дорад. Анами Ҳамза бо Сафия аз як модар шидагиян ҳардаш. Вақте ки гуфтанаш, гуфт, ки чӣ метарсӣ? Бародарам ҷоми шаҳодат нӯшидааст дар роҳи Худо, и саиди шуҳадо, чӣ метарсӣ? Охи, чӣ бара ман мекунӣ? Ман мурдана надидам. Рафт, мега, ҳамин фақат калимаи истирҷо дар забонаш, доду фиғон накардааст ранги занакҳои дигар. Ҳамин хел шердил буд. Дар ҳангоми ҳарби Хандақ, вақте кофирҳо омадан, мусулмонҳоро иҳота карданд, бисёр вазъияти ногувор буд. Яҳудиҳо хиёнат карданд, яҳудиҳои Бани Қурайза, ки дар дохили Мадина буданд. Хавфи он буд, ки айдурун зарба мезананд. Гуфтушунидам ҳамин буд, ки шумо бизанед, занои занову тифлакҳои мусулмонҳоро асир бигиред. Аз ҳамин хотир ҳазрат амр кард, ҳамаро дар як қалъа ҷо карданд. Дар қалъа як мардинай, Ҳасон ибни Собит, ҳамун шахсе, ки қиссаша ҳоли ҳазрат кардеста буд, шоири пайғамбарай, бисёр дар ҷанг беғайрат буд. Шоир мардум ҷо ғайрати ҷанг кунӣ дор. Ки бугӯй шамшер бигӣ, мега: «Шамшери ман қалам най». Як яҳудӣ разведка меояд. Тамоми мусулмонҳо бечораҳо дар Хандақ дар пайкоранд бо душман. И касофат омадааст, ака, дидест ай мавзеъ ав шабона шабехун задания, ки Биби Сафия дидеш. Гуфт: «Ё Ҳасон, Ҳамонро дидӣ, бадбахта, нигаҳ ки чӣ хел нигоҳ дорад. Яқинан иҳози мебарад, бизӣ мекунад, мефурӯшад, ҳамин шаб ҳуҷум мекунад. Мо ҳичи надорем, мо дифоъ карда наметонем. Ай хело бира, ҳамонро бизан, бикуш, хабара набара. Гуфт: маозалло, марди тари кор нест. Ту бугӯ, ягон шерак дар муқобилаш бугӯ, мегум. Бача, ҷои мақсад, ҷои нанг омадааст. Бихе ки гуфт: не, ман одами и кор нестам. Худаш зиреҳ пӯшид, дар сараш худи ҷангира, мумкин ошкор нашава ки занакай. Гирифт найзара, баромад берун, як наъра зад, синаш ҷуҳуд ҳамта шох шид, як зарба қати кушташ. Ҳами задаш, ба пушт зад, дигар ҳами по ҳама намудор шид. Хай, занаки мастуро ки шарм дошт, дигар нигаҳ кардаш намешид. Ба гашт омад қалъа, гуфт: ё Ҳасан, анаму салибша бахшидам, бара биги салабша. Ҳамн вақте ки дар ҷанг душмана мекушӣ, тамоми сару либоси ҳамун моли ту мешава, трофеи ҷангӣ ҳисоб мехӯрад. Ҳамун трофей ай ту бира биги. Гуфт: ай хичам безорма, ай трофеи ҷангишам. Охи, гуфт, барои мора хуб нест ӯра кушодан, занаке мо мақсад ягон аврот авратш набуд. Не, гуфт, дафш кун, ай хичам безорум, ай трофейшам. Не, хел занак буд охи биби Сафия. Ҳазрат беҳад дӯсташ медошт, бисёр эҳтиромаш мекард. Боре, мега, болои кӯҳи Уҳуда гуфт ки: ё маъшара Қурайш, эй гурӯҳи қурашиҳо, аз Худо битарсед. Гуфт: иттақуллоҳ, ла уғни анкум мин Аллоҳи шайъа. Фардо рӯзи қиёмат, агар шумо ба ширку куфр баред, шумо ба исьён баред, дигар аз дасти ман ягон коре сохта нест, ман ҷони шуморо халос карда наметавонам. Нигаҳ дорам ҳама. Ва гуфт ки: ё бани Абдилмуталлиб, ла уғни анкум мин Аллоҳи шайъа. Э фарзандои Абдулмуталлиб, шумо нагӯен ки мо амака амакбачаҳои ҳазрат ҳастем. Ҳаяки Қурайш калонайку, шояд ба доди мо бираса. Ҳуштуна дар сарту бигире, ҳар кас тӯшаша ҳамроҳш бигира. Агар Худое набошад зибандае хушнуд, шафоати ҳама пайғамбарон надорад суд. Нохуст чашмаш дар амакаш ғалтид. Ҳазрати Аббоса беҳад дӯст медошт пайғамбар. Аббос бисёр зираку оқил буд, ҳазрат ҳамроҳш машварат мекардааст. Гуфт: ё Аббос абна Абдилмуталлиб, ла уғни анка мин Аллоҳи шайъа. Э Аббоси писари Абдулмуталлиб, ту нагӯй ки ман амаки пайғамбарам, ки ҳо фардо рӯзи қиёмат ҳар кас саволу ҷавобша дар пеши Аллоҳ танҳо танҳо мекунад. Биби Сафияра дид, гуфт: ё Сафия, аммата Расулиллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам, ла уғни анки мин Аллоҳи шайъа. Э Сафияи амаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам, ман тура дӯстат медорам, аммо фардо рӯзи қиёмат саволу ҷавобта худат мекунӣ, ҳашта ба сарат бигӣ. Баъдан ба нури ду чашмаш биби Фотимаи Заҳро муроҷиат кард. Гуфт: ё Фотима бинта Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, саллини мо шиъти мин дунё, ла уғни анки мин Аллоҳи шайъа. Эй Фотимаи духтари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, аями дунё чизе мехоҳӣ, талаб кун, агар аз дастам бироям, мекунам, аммо фардо рӯзи қиёмат қул лиллоҳи шафоату ҷамиа. Парвардигор ҳар каса дар рӯзе ки байни бандаву байни Аллоҳ на ҳиҷобест, на тарҷумонест, як як мепурсад аз тамоми неъматҳо: латусалунна ани наим. Яъне ҳами Сафия бениҳоят барои ҳазрат сал салам азиз буд, одами хуб буд, бузург буд. Боз Худои таоло барои ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам занеро интихоб кард аз қавми яҳуд бо номи Сафия. Сафия зани, баъзе ривоят омадааст ки Салом ибни Аби Мишкам будааст, дар баъзе ривоят омадааст ки келинаш буд. Ба ҳар вачҳи сурат, вақте ки қалъаи Хайбара мусулмонҳо забт кардана гирифтанд, ҳамин зан дар даст и Диҳияи Калбӣ ғалтид. Ҳатто мега, дар чизи мусулмонон буд. Диҳия омад ки: ё Расулалло, ман эҳтиёҷ ба як каниз дорам, як канизам бите. Гуфт: бираяд шабиги. Диҳияи Калбӣ рафт. Сафия беҳад соҳибҷамол будаст, охи интихобаш кард, гирифташ. Баъд омадан гуфтанд ки: ё Расулалло, охи ин духтару зани сарвари яҳудай. Ҳазрат эҳтиром мекард, калонои ҳар қавма эҳтиром мекард. Ҳатто мегуфт ки: изо ҷоакум сайиду лқавми фаакримуҳ. Вақте ки саиди як қавм наст омад, эҳтиромаш кунед. Ҳазрат Диҳьяра садо кард, як канизи дигар додашу гирифту ва дар қибали озодиш Сафияро озод кард. Ин мақсад асир ғалтида буд, ки дигар ғулом шида буд, канизак шида буд. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам никоҳаш кард, гирифташ. Беҳад ҳамин хел як зани мақсад ки сарсупордае буд, и ҳамин ғарибнавоз буд, даст ба хайр буд. Ҳазрата ба ҳадде дӯст медошт, ки махсус хабаргириш меомад. Ҳатто замоное ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамон эътикоф мешишт, Биби Сафия хабаргириш меомад. Бисёр номи зебову номи хуб аст. Хушо ба ҳоли мусалмоное, ки ба тақлид ба саҳобаҳои Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба амаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба завҷаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки барои мо шуморо модар мешавад, фарзанди худшона Сафия ном мекунанд. Аки иншоалло яқин дорам, ки падари Биби Сафия ба ин иктифо намекунаву аз Қуръон огоҳш мекунад, аз ислом огоҳш мекунад. Як камбудӣ дорем, бародарои азиз. Бача боша, кам кам фикрша мекунем, мегам духтарора оқа парво намекунем. Хай, духтарай шу мекуна, мерава. Валлоҳи, агар духтар духтари бағайрат боша, хоки пошай ҳазор бачара болоай. Анамиро андеша намекунем. Дар таърих охи занҳое омадагиан, ами таърихи ислома я бибине, занҳое омадиян, хизматҳое кардиян, ки ҳазор мард дар анҷом доданаш оҷиз меоянд. Субҳоналлоҳ. Қиссаи Салоҳиддини Аюбиро шунидагие ба фикр, ман ами қиссаро кардагӣ будам. Не, ҳазрат курдай, падари ира Наҷмиддини Аюб мегуфтанд, як ҷавони 20-солаи шуҷоъу шердил. Агар чанде ҷавон буд, ба хотири янаму шердиливу шуҷоаташ султони салҷуқиҳо, султон Муҳаммад, гирифтира амир таъин кард дар шаҳри Тикрит. Ин шаҳри Тикрит як шаҳри сарҳадӣ буд. Ӯ тараф дигар салибдоро омада буданд, ами крестоносо қати ҷанг мекарданд. Азбаски ҷавони ғаюру шуҷоъ ки буд, медонист, ки муқовимат карда мулки мусулмононро ҳифз кардан метавонад, бачаи 20-соларо амир таъин карда буд. Безан будааст. Як додар дора бо номи Асадуддини Шеркӯҳ. Оли ами курдо бисёр мардуми бағайратанд, бисёр шуҷоанд. Ё ҳамқи Худои таоло ки насибшон нагардудааст, давлат надоранд, агар хунасухто бисёр шуҷоанд. Дар ҳамин Россия ҳамин преступный мир ай ку дар дасти янам курдоанд, яъне курдои язидӣ. Унам Дед Ҳасан ҳам курд буд. Инаи Шакро маладоеш, ки оли капитан турмаш кардан ку, ҳамара руководить мекунад, ирам курдай. Оли мардум намефаҳманд, грузино борзакон, аксарияташ инаби курдое ҳастанд, ки дар Тбилиси таваллуд шида, калон шидагиана. И мардум мардуми ҳамтари бисёр саркаши ғаюранд. Ҳамо Асадиддини Шерко ҳам бисёр як човандозу паҳлавон будааст. Акаша гуфт: «Ака, зан намегирӣ? Ай санати пайғамбарай». Гуфт: «Додарҷон, ҳами баъди намозҳои фарзиву баъди намози таҳаҷҷуд доим дуо кардастем, ки Худованд як зани солиҳа насибо бигардонад». Гуфт: «Ака, шарм намедорӣ ту дону Худо? Ту камбағале, ки гардан каҷ мекунӣ, ки як зани солиҳ. Ту як свисток бикаш, 100 занат биёрад. Ӯ камбағал да зан ёби қинай. Ту амир бошӣ, соҳибҷамол бошӣ, бачаи хона бошӣ, тура занат наметар». Биё, гуфт, гапма бигирӣ. Ман ҳами шунидам, ки вазири султон се духтари қадрас дорад. Мерам, хостгорӣ мекунам, як шата биги, як шаман мегирам. Охи, ака, додарем, бо боҷа мешем, боҷа боҷара нағз мебина. Гуфт: «Додарҷон, ҳоли ман ай Худо талаб кардистам. Хай, агар ки дидам, ки мақсад ки муродум ҳосил намешава, баъд эҳтиёҷ ба ту ғалтид, ба ҷои хостгорӣ мерай, бира». Гуфт: «Чанд вақт мехоҳӣ?» Гуфтам: «Як солак сабр кун». Хай, гу, баъд як сол саломат мегӯм. Айбайн ҳами чанд моҳе гузаштааст, як рӯз, мегӯяд, Наҷмиддин Аюб дар ҳамун кӯчаи марказии Тикрӣ, дар назди масҷиди ҷомеъ, сархатиби масҷида мебинад. Аҳволпурсиш мекунад аз ҳоли масҷид. Ҳамин мардои Худо ҳама ходими масҷиданд. Чӣ камбудӣ дорем, чӣ хизмат кунем? Ҳамин вақт ду аврат мегзаранд, сатр кардагист маҳкам. Хатиб мегӯяд, ки ҳазрати амир, иҷозат боша, ман ҳамёра яду даҳана гап дорам. Худо медона, оё ман ёра дига мебинам, намебинам. Майлиш, мега, ман мунтазират местам, дар болои ас саворай. Мега, хатиб ай хафо меояв, мега: «Хоҳар, хонат хостгор роӣ кардам, чӣ ба духтарта надодӣ?» Ай таям чодар овоз меояд, ки Ҳазратҷон мега, ҳамин духтар хишиш накард охи. Гуфт, барои чӣ хиш намекунад? Яъне ҷавони соҳибҷамол, ай қории Қуръон, 5 вақт намоза дар масҷид мехона, тоҷирай, сарватмандай. Ба гуфт, ҳазрат вара сахт наги, худаш ҳамин ҷая, худаш бипурс. Духтараш дабараш будааст. Ба гуфт, бачам, чӣ ба ҳам ҷавона дилша шикастӣ, ноумедаш кардӣ? Охи ӯ дар куф айти баландтар меистад. Зани солиҳа ки меҷуст, ман ҳами адреси шуморо додам, азбаски падар надорӣ, хостум ки қанату шава. Там бечораро ноумед кардӣ. Ба гуфт, ҳазрат, таъби дилам нест. Гуфт, ношукрӣ дили ту шава, дили ту чӣ мехоҳам? Тасаввур, духтар 13 қадам дар 14 ай. Гуфт, дили ман мехоҳад, ки Худованд шӯе насибам бигардона, ки қатъи шида бита подружка карда ҷаннат барем. Худованд аз пашти ҳаму шавҳар фарзанд мемита, ки Байтулмуқаддаса дубора озод кунад, ба мусулмонҳо тақдим кунад. Байтулмуқаддас дар дасти салибдоро буд. Аллоҳу акбар! Валлоҳ, кампирон мӯйтари ақлу фаросат надоранд. Ҳоло як имтиҳон куне, хонада занак дила чӣ мекаша, ко бугӯ, ё гӯшпор мега, ё чала мега, ё ягон хона бихар мега, зиндагиро ҷидо кунем. Иту фикра Наҷмиддин Аюб дар болои асп гапоша шунидестай. Ҳазрат гуфт, ира ман мегирам. Гуфт, ё амири, ҳамкуфи ту неста, як ятим духтаракай, ту амири, ту бояд ҳамо ҳамтенги хита биёвӣ бигирӣ. Гуфт, ба Худо қасам, 3 сол шид, ман ай Худои таоло тари зан талаб кардист. Инамитари ман ҳамин қасду ниятам ман бия, ира Худо манда дод. Ҳамон рӯз тӯй кард, гирифта овардаш хонаш. 9 моҳ пас як писарбача, як шербача таваллуд кард. Номша мондан Салоҳуддин. Салоҳуддин ай ҳамин хурдиш дар як дасташ Қуръона, дар як дасташ шамшер, дар болои асп калон шида. Марди Худоро бибинед ва Худои бузург насибаш гардон. Охи, падар ғаюру шуҷоъ, ҷавонмард, модар орзуҳоши тари боша. Вақте ки банда кореро талаб кард, Худои таоло барош насибаш мегардонад. Ай банда косибай, Аллоҳ ҳамара маҳайё мекунад, банда косибай. Ниҳоят, дар соли 1187 Салоҳиддин қушуни якачини салибдороро, ки ай тамоми Аврупо ҷамъ шида буданд, ё сар то по мусаллаҳ, вале ҳами крестоносора дар чиз бубине, рыцарора, ҳама рыцарь, ҳеҷ чунон шикастешо дод, ки 300-та сарлашкару ҳамун шахсҳои машҳурро ҳамара плен да гирифт. Великий магистри ордени тамплиеро плен да ғалтидааст, великий магистри ордени госпиталерош да плен ғалтидааст. Гвидо Лузиньян, охирон короли иерусалимский, плен да ғалтид. Раби камаршуна шикаст салибдорора. Дига Байтулмуқаддаса ӯ надиданд. Байтулмуқаддас дига надидан ба ин маъно не, ки мақсад иҷозат шуната. Бо вуҷуди он ки айдасти ҳами бадбахтое, ки аз мусулмоно забт карда гирифта буданаш, ҳазрат озодаш кард, аммо барои сайёҳҳо, барои зиёраткунон дар боз буд, касеро манъ намекарданд мусулмонон. Касе меоя, храм Господня меоя, Вифлеем меоя, марҳамат, ҳеҷ кара манъ намекарданд. Мусулмонон ин хел ҷавонмардӣ доранд. Ира бибине, ки зан орзуи хуб ки дошт, ай шеразан шерамард мешавад. Субҳоналлоҳи ва биҳамди! Аҷаб беғайрат шидем, беҳиммат. Худ мо ки беҳимматем, дига занову духтарон амтари беҳиммат шидагиянд. Набошад, духтар агар ғайрат дошта боша, агар имконот барош фароҳам биёранд, валлоҳ, аз мардода хизмати зиёд карда метавонад. Алумму мадрасатун изо аъдадтаҳо аъдадта қавман тайиба аъроқ. Модар мадраса аст. Вақте ӯ мадрасаро муҷаҳҳаз кардӣ, илмш додӣ, барош тахтара маҳайё кардӣ, китобу дафтар маҳайё кардӣ, як қавмеро ба дунё меораву тарбия мекунад, ки уруқошу тоза ай. Худо раҳмат кунад шайх Абулҳасани Дадавира. Ба як алам мега: ҳоти Салоҳаддин фониятан фино. Э зана ки мусулмон, ҳами аз Салоҳиддини дига таваллуд кун, ту дорни Худо якта таваллуд кун ку, дига ай киҷо охи? Ва ҷаддиди Ҳатин ав мисла Ҳатино. Як бор дига ҳам маъракаи Ҳатина барои мусулмононро ҳадя кун. Иншолло, агар ҳами ғайрат дошта бошем, ҳиммат дошта бошем, агар ба духтар ҳамчи як Хӯрокпазу хонарӯб нигаҳ накунем, бидонем, ки ин пагас модари фарзандо мешавад, қавм тарбия мекунад, мардума ба по мехезонад, ҷомеамо дигаргун мешавад. Ба Худо қасам, аммо бояд қасду ният муҳамӣ бошад. Муслиме кӯро парасторе шумурд, баҳрае аз ҳикмати Қуръон набуд. Ҳамин мусулмоне, ки гумон мекунад, ки ин занак фақат ҳамин косашуваю либосшуву хонарӯб, аз ҳикмати Қуръони Аллоҳ ягон баҳрае набурдааст. Худованд биби Сафияра духтараки солиҳа, муҳиба, ҳофизаи Қуръон, ходимаи дина шариат ба камол бирасонад. Парвардигор сафу шумораи фарзандои ҳалолзода, аз никоҳи шаръӣ, ақиқадида, аз хурдӣ бо Худову пайғамбар ошно дар ҷомеамо зиёд буд. Парвардигоро, умед ба раҳмати шафқати ту дорем, оқибати умрмонро ба